Ана дуруд ҳамватанои азизи меҳрубони олиқадри гиромим. Арам хел монум, агар илоҷ боша, фикрам хубтар мешавад, то ки ман суҳбат ман карда гирам. Умедворам, ки ҳамаи шумо сиҳат саломат ҳастед. Имрӯза мавзӯи мо мавзӯи толиб аст. Ҳамчун бигем, ки бо мо ҳамсоя ҳастанд, яке ҳатман родной оку поделить кунед ин навора ба ҳама, бигем, родной ои Эрон, родной ои Афғонистон, родной ои Тоҷикистон, родной ои Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон ва кулли бояд инсонҳо бибинанд. Бибинед, дӯстои азизам, толиб кист ва чӣ хатар дорад. Вақте, ва алейкум салом, вақти толиб сари қудрат омад, ман гуфтам, толиб барномаест, ки бо Афғонист, бо Эрон бояд биҷангад. Толиб просто так нест. Ва бародаро хандиданд, гуфтанд, та девонаи чи та гуфтанд. Ман гуфтам, не, бародар, ман фолбин нестам, ман ягон авлиёам нестам, леки танҳо сиёсатҳои ҳамаи дунёра чӣ хел контроль шида истодааст, нигоҳ кардам. Ма гуфтам аввалин бор, ки толиб барномаест, ки аввал бояд ба Эрон ҷанг кунад, камбудии Эрон мешавад. Толиб барномае ҳаст, ки барои ридани экономикаи Средняя Азия омадагӣ аст, сохтагӣ ҳастанд ӯра, то ки ӯ бояд шапошап шава, ҷанг шава, экономикао қафо бирава, революсияҳо шава, разворот ҳо шава, поворот ҳо шава. Ин чиза дар минтақаҳои арабӣ кардан як бор, дар Сурия, Ироқ ва ғайра ҷойҳо, ба ном, ба ташкили, ба як номи Абубакр Албағдодӣ, ки намояндаи Худо дар рӯи замин, мардума биҳишт мебурдагӣ инсон, яъне ки омадан и кора, бигем, ки кардан ва экономикаи ӯ давлатҳоро уже ҷазир кардан. 100 соли дига, 80 соли дига, 50 соли дига минимальный ӯ давлат барои восстановление худаш овораву сарсон саргардон, то ки ё рушд кунад. Яъне медонед, киё карда истодан ин кора. Баъди распади СССР чандин сол, бигем, ки яъне хитон шоҳид ҳастен, ин чиза зада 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 мардум ҳаму, бигем, Азия гирд атроф нав ямайда нав дар поча рост шиданд. Ямайда Ӯзбекистон, бигем, Қирғизистон, Тоҷикистон, Туркманистон, бигем, наваки ямайда Қазоқистон нав ямайда дар раҳ рост шиданд. Бояд иҷа ҷанг шава, бояд иёра ҷанг бидозанд, бизана як кас қати. Ва азбаски давлатҳои гирди атроф, ки мусулмон ҳастанд, аввал эшонҳоро кор фармондан ба амри маъруфу ва ғайраҳошон, спонсорӣ кардан, реально спонсорӣ кардан. Иё аввал мардума хуб, бигем, ки подготовка кардан ба Худову расулу биҳишта ҷаннат, баъд овардан толиба. Толиба реально овардан, омадагӣ нест. Оли кадоме мега, ки чор почалич омада, давлата гирифта, зада гирифта, таслим шида, ҳукумат таслим кард хичава дар чор почалича, и дурӯғ аст. Ман ҳамон рӯз гуфтам, ки дурӯғ аст, дурӯғ. Аввалан, ки ман марда дӯст медорам, ки майдон мебуроя, мезана, мегира, неки дурӯғ аст, беҳуда набуд чандин сол омода кардани як, бигем, гурӯҳ барои шикастани навака, бигем, Ӯзбекистон назара нав Туркия Туран ташкил карда истодааст, бояд бақувват шава. Нав нав Эрон қатъи Тоҷикистон. Ва бигем, камтар муносибат пайдо карда истоданд, яъне байни якдигар яроқ додан, завод яроқсозӣ ёд додан, яъне нав часпида истоданд, да, короче, клеиться шидиста буданд, реша гирифтеста буданд байни якдигариш, барг шудиста буд, нав ғурра карда барг шудиста буданд, ки то ки дарахт мева бита, яъне и дӯстӣ бояд мева бита рӯзе. Ва и чизо омода карданд, и чизо омода карданд. Ана ки ман гуфтам, рӯзе мешавад, ки ҳаматонда салом метам, ки байни Афғонистону Эрон, яъне, мезананд. Шумо гуфтен не, ҳамаи ҳам одамое ки гуфтен, хандиден, бари лавотон қатъи ҳе карден ку. Ассалому алайкум ҳаматонда. Мегӯм, ман фолбин нестам, ман авлиё нестам, не ки ман ҳамун точкоеро омӯхтаам, нигоҳ карда истодам, ки куҷо чӣ шид ва оянда чӣ мешавад Тоҷикистон. Ё ки и на танҳо Эрон, и на танҳо Эрон аст, Узбекистон, Туркманистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон. Хай, Қазоқистон камтар истарак намемонад. И барои ридани экономика ира ташкил кардагӣ ҳастанд, ира ки бояд ё унам минтақаора, ҳамун ҷора ҷанг бизананд, биринанд экономикаша. Бо 50 соли дига, ана 60 соли дига, 70 соли дига, бо гуфти ҳамун гапҳо, шикатуру лой карда, мо бояд хидмона қоматмона рост кунем. Толиб программа ҳаст, программаи ридоқ мерина экономикара, дӯстира, ҷазира, ё нобуд мешаванд, мисли Абубакр Албағдодӣ барин, мисли бигем ки гурӯҳое ки дигар гурӯҳое ки задан қитъаи арабиро, нав пошда истодагӣ Сурия ва Ироқе, ки бигем нав нефт качать карда пода истода, нав армияша бақувват карда иста буданд, омадан дар ҳамун дурун намояндаи биҳишти дузахта мондан, гуфтанд ки на намояндаи худой, на шуморо биҳишти дузах мебарад, бизанен давлата исломӣ кинен. Араб худаш давлати мусалмонӣ аст, Афғонистонам давлати мусалмонӣ аст, номаш давлати исломии Афғонистон аст номаш. Толиб омад, гуфт ки ё кофира мо ёро бо мусулмон мекунем. Фаҳмидем, яъне ки инора овардан. Ҳоле якчанд ҷавонои афғоне ки гирехтан дар Аврупову дар дигар ҷо омадан, мебинам, навор карда истоданд, ки аз хоки ма толиб дифоъ дора, аз оби ма толиб дифоъ дора, аз нони ма толиб дифоъ дора, ма хоки пои толиб шамо. Ин аз ҳамун бигем ки чизои мо дифоъ дора мегӯянд. Иштибоҳ мекунен, иштибоҳ. И дифоъ нест, и ҳимоя нест. Аз рӯзе ки омад то имрӯзи чӣ кор кардагӣ нест, ягон кор кардагӣ нест. Ва ӯ қадар яроқеро ки мондану рафтан ва ӯро ӯ қасол хонондан, ҳозир бо бурда хонондестанд барои управлять кардани вертолёту, ракета ва гуногун самолёту дигар чизо омӯхта истодан. Ин полный рост расшатать кардани экономикаи Азия ҳаст, полный расшатать мекунад. Ба умеди биҳишт инами дунётонро ба дузах табдил метиҳед, инами дунётон дузах мешавад барои шумо. Нони хӯрдан намеёбед, оби нӯшидан намеёбед. Ба умеди ки нам толиб шуморо ба биҳишт даъват мекунад. Ба худо қасам аст, ман ира пешакӣ гуфта будам шумода ва дар ин бора ман наворам карда будам, ки толиб барномаест, ки барои Эрон, хусусан барои шикастани Эрон. Ҳеҷ вақт одами баақл намеояд қатита бизана, ҷанг кунад. Одами баақл против ти як кас дигарро настроить мекунад, халос. Ту хитон байни хитон дига ҷанг мекунӣ. Мисол мегирем. Аму давлатҳои арабиро ки ҷанг кард? Байни хичон ҷанг кард. Омода кардан, сохтан, бизанед байни хитон гуфтан. Мо метем, пултон метем, яроқтон метем. Гуфтиам гапо доллар самолёт хати оварда рехтагиям. Самолёт хати доллар ай боло. Пресс кардаги ку партофтагиам бигиред поёнда. И дар болои долларо хов кардаги видео суратҳо ҳам ҳастанд ки ҳамона қадар задаги дар болои доллар ба пушт хов кардаги. Самолёт хати доллар ай ҳаво партофта рафтан, гуфтан бигирен ойликотона, чӣ қа мефорад бигиред. Яроқора ку мепартофтан мерафтан, мегуфтан бизанен байнотон. Дар ҳолати ду тупой боша байни худаш ҷанг бидозӣ бизана, қатъиу тупои дигари те чӣ ба мушт ба мушт мекунӣ? Чӣ ҳоҷат аст? Айнан нами барнома буд. Айнан анами барнома буд. И оянда зарараш дар Покистон ҳам аст, дар Эрон ҳам аст, дар Тоҷикистон ҳам аст, дар Афғонистон ҳам аст, дар Узбекистон ҳам аст, дар Туркманистон ҳам аст, дар Қирғизистон ҳам аст. Ҳамин дар худи Хитой ҳам зарараш мерасад. Яъне ки чор почалиш дунёро бесоҳиб ҳисоб кардааст, хиёл мекунад ки мо ҳамаро мезанем, мегирем. Ва имрӯз уже провокатсияро сар карданд. Давай ова маҳкам кунем, давай фалон кор кунем, давай кора кунем, давай кора. Фардо мешавад ҷанг, бизанен байни якдигаритон. Берун аз ин программа толиб дигар касе нест. Касе нест. Ҳамун одамое ки гуфтен ки намешава ин чиз, дурӯғ аст. Толиб ҳукумата худаш гирифт, ба ном мототсикл ҳукумата гирифт, ба сланси омад ҳукумата гирифт, Амрико биромаду ӯ гирифт. Гуфтаи гапотон иштибоҳ аст. Ӯ иштибоҳ аст. Ин барномаҳо бистсолаҳо, даҳсолаҳо барои хусусан маюб кардани ин чизҳоро агар мо нигоҳ кунем бестем, дар тамоми дунё почти ҳамин чиз мешава. Ҷанг мешава, 40 сол 50 сол тишина мешава, 40-50 сол ӯ миллат, ӯ минтақаҳо ғулом мешаванд, кор мекунанд, ӯ меоянд, барои ёра завод месозанд, барои ёра бигем корхона месозанд, ҳамин хелда якба месозанд. Нав ё ака ба по уже поколениё ақлошон дар ҷош медрояд, баъдан поколени баъдо баъд мефаҳманд ки чӣ гап аст. Баъд нав мехоҳанд ҳукумата контрол кунанд, ба даст бигиранд миллатшона, бо ҷанг медозанд дар оҷа. Уже дуюмаш тайёр аст, уже сеюмаш тайёр аст, уже чорумаш тайёр аст. План А, Б, С ку тайёр аст. Ҷанги СССР шикастан буд чид? Нав вақтон омадана сар карден, нав соҳиби китоб шиден, нав соҳиби ручка шиден, нав ақлотон гирифт, нав соҳиби нон шиден, нав хонадозиро сар карден. Кам тарака қомат то рост шид, ҷанг мешавад. Тара мефора намефора ҷанг мешавад. Ира ман намекунам и ҷанга, и ҷанга намекунад дигар кас. Но при этом шуморо ҳам хеле настраиват мекунад ки и камбудиёро бояд дар сари мо бизанем. И камбудиёро бояд дар сари мардум бизанем, дар сари оппозитсия бизанем, дар сари не, и камбудиро дигар кас карда истодааст. И мешава ҷанг, тара мефора намефора ҷанг мешава. Ҷанг Средняя Азия мешава, байни Эрон мешава, Афғонистон. Як мебинӣ ки ҳа омадан Тоҷикистона лезид кардан, задан. Ҳеҷ чи не баҳона, инам як калима Эмомалиро баҳона мекунанд, мегӯянд ки сатркардагиҳо гумроҳ гуфт, тоҷикҳо кофиранд. Фардо мегиранд ҷанг эълон мекунанд. Фардо мегиранд эълон мекунанд. Ӯо мисли ҳамое ки фас бигӯянд ку ӯ любой кора мекунанд. Ӯро хуҷайношон дар ҳаму банда фас бига, и ҳама димрафташон задан мегиранд. Гирифтан кардан, Ироқа кардан, Сурияра кардан. То ҳозира одамо зиндагӣ карда наметавонад, дар ба дар шид. Фардо навбати шумо аст. Навбати Эрон, На танҳо як Эрон, Тоҷикистонда нападад мекунад имрӯз пага, Узбекистона нападад мекунад, Туркманистона нападад мекунад, Азарбайҷана нападад мекунад. Любой ҷора ё сарҳад дора нападад мекунад. Любой ҷо сарҳад дора ино нападад мекунад. Шумора мефора, намефора, ё барои сохтан, обод кардан, оянда Афғонистона миллат кардан, кишвар кардан нест. Медонед намира? Барои ӯ нест. Бозам омадан, бозам наворошонро тамошо мекунӣ. Мо мардуми афғон, мо тарсу нестем. Мо барои динмон, барои заминмон, барои эмонмон мо фидоием. Бозам ҷавонои мондагии афғона мегиранд, мепӯшонанд либос, метан дар дасташ яроқ, период ҷанг. Боқӣ монда мурди мурдан бигӣ. Чӣ фарқ дорад? Мурди мурдан бигӣ. Форатон, нафоратон и ҷанг мешавад. Барои он экономика, он стабилности ки дорен, он Туран сохта шида истодааст, он рафтори байни Тоҷикистону Эроне ки шида истодааст, ин чизо бояд нобуд шаванд, яъне бишкананд. Боз душмансозӣ шава, боз мазҳабсозӣ шава, боз динсозӣ шава. Ҳоли чӣ қадари дига бо аузу биллаҳ мегуфтагии инсонҳо ҳоли як ҷода хованд, ҳоли фардо ҳам табишка намебироянд ҳамашон. Мегиранд гуфти ҳамун гапҳо. Ман баъзан ҳолатҳо местам, хафа нашенда, реально. Ман баъзан ҳолатҳо местам ку мегум Худо моро сохтагӣ нест, мо Худо сохтестем, мо Худоро сохтестем. Чӣ хеле ки мо да маъқулай, мо ҳам хел сохтестем Худоро. Худо банда сохтагӣ нест, банда Худо сохта истодааст. Ҳам хел метовад дар назарам. И ҷанг мешавад. Так что Тоҷикистон, Узбекистон, Туркманистон тайёритона бинед. Ва и ҷанг масштабна асос якм очирад барои шикастани Эрон буд. Омода кардан то ки бигем ки Эронда ҳамла кунанд ва Эрон қатъи провоцировать кунанд, ҷанг кунанд. Ва нигоҳ кунед ба наздикӣ бигем мисли Россия ва Украина масштаб намезананд, ба хоки якдигар ворид мешаванд. Байни форс форскишӣ мешавад. Форскишӣ медонед? Ишам форс, ишам форс, форскишӣ мешавад байни форс. Замини форс байни якдигар бародар мекишанд бародарам. Мисли ҳамун коре ки дар соли 91 95 дар Тоҷикистон карданд ку, омадан якдигарра киштанд. Бо ҷанги бародаркишӣ меноманд ира. Ҷанги бародаркишӣ мега. Фаҳмидед? Бо иша чӣ меноманд номаълум. Ҷанги форскишӣ. Як ватан, як инсонанд, як инсон. Як дин омад ёро тақсим кард партофт. Як инсонанд, як забонанд. Як забонанд. Ина меёрад тақсим ба тақсим кард. Халос. Ина имрӯз результаташ бо мезанен. Бо мезанен, мезанен, мезанен дар конса то нобуд шавитона. Саросимотон дастрочна ҷаннат мерен, уҷа мешава. Раҳи ҷаннат байни Эрон ва Афғонистон мешава. Бизанен, бо ҷаннат мерен. Ай Сурия рафтен, ай Ироқ рафтен ҷаннат. Бо аэропорт али шид. Аэропорти ҷаннат ози ай байни Эрон ва Афғонистон мешава. Ай уҷа мерен акр. Бо бидавен бирен уҷа. Оли як тоҷики дигара бурдиян дар Толибо, раиси қумандони сарҳадбони Тоҷикистону бигем чӣ мондааст. Уҷада бо дар санг номи ӯро навиштан барои якба инаҳа ҳаст Тоҷикистон да хатар дорад. Мо тоҷикҳоро ҳам дорем дар дурномон ки зидди шумо тоҷикҳо бизананд, ҷанг кунанд. Гуфта бо уже аз тоҷикҳо ҳам уже бурдан, оли бо рафтан чанд таи дига баъди ӯ бо оварданашо навай Покистон ай дигар ҷо рафтагиоша бо овардагӣ ҳастанд уҷада. Ӯ чизое ки овардан тайёр кардестанд ки то ки бо и тараф ҳам ҳамла кунанд бизананд, ин чизо ҳамашон тайёранд. Ва и барнома ҳаст, и программа ҳаст. Гуфти ҳам гапо оғои Ҷорҷ Вашингтон дар ҳамун сурати коғаз аст ку, ҳамҷа ҳамун сурати унаму ку управлятон мекунад. Сураташ, сурати Ҷорҷ Вашингтон ку на коленитон мешинонад. Худаш мурд рафтагӣ ай ку, ҳамун сураташ аст ку дар пул. Унаму сураташ шуморо ку на колени мешинонад. Сураташ ку қиртона мебурора. Сураташ шуморо титпит мекунад, вале худаш нест. Сураташ наму коғаз. И барнома ҳаст, и барнома буд, ҳаст, сохтанд. Фардо мегирад куни Турантам мебуроранд ай тараф зада. Единственный бигем Туранда Узбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Туркманистон, чор кишваре ки Азияда бақувват аст барои Туранда сайдини чина. Чор кишвара дар кунуш чун мезананд, ҷанг медозанд, титипит мекунанд. Ҳоли як алай дига Вали Тоиру, Вали Зоиру, Вали Ҷамшед ҳоли мебироранд, ӯ тайёранд, ӯ дурунда. Ҳоҷи ӯ валиҳо мебироянд. Ман бисёр тамошо мекунам и валиу Шовалиу ки мардума ҷалб кардистанд. Ино мебироянд ва мегӯянд ки мо давлати амтарӣ мекунем. Амтарӣ ки карданд ку Сурияра, Ироқа, бигем дигар ҷора, амтарӣ давлат месозем. Мезананд, амтарӣ мекунанд давлат. Турантам мешкана, Туранам мешкана, сохта намешава ин чиз, мешкананаш. Не ки агар кӯшиш кунанд, ман аз аввал гуфтам, агар блок да бимонанд, полный рост дар кор нестим ва қатъи ягон алоқа намекунем, маҳкам блок да ва қабул намекард ҳеҷ кас инора, шояд боли мени бигем ки як чӣ буд. Аммо иштибоҳи ино қабул кардан буд, иштибоҳи ё бо ӯ рафтор кардан, шиштан, договор кардан ва ғайра коро. Раво биёшид, раҳо ҳуйшид байношон ва ё одамои лозимиро гузарондан гирифтан тарафошон. Одамои лозимӣ омаданд ва рафтанд, аз он ҷумла Эрон, через Эрон чӣ қадар одамо гузаштанд, рафтан ода сайдинӣ чиданд. Аз Тоҷикистон чанд қадар гузаштанд, сайдинӣ чиданд, аз Узбекистон чанд қадар гузаштанд, сайдинӣ чиданд, аз Туркманистон ҳама ҷо гузаштанд, рафтанд, мегузаштаги инсонҳо коридорҳо ҳуйшид, сайдинӣ чиданд. Шумо хиёл накунед уҷа як тоҷик, ду тоҷик, тоҷик ё тоҷикистонӣ дар уҷа аст. Уҷа як гала ҳастанд, як гала гузашта рафтагӣ, ҳамашон бояд Тоҷикистонро бизананд, бигиранд. Хулас, саломат бошен. Короче говоря, хит карден охиран хитона. Пага бо бигирен румолчара бо буроен Эроне, Эрон, Афғонистоне, Афғонистон. О кардем ку Украина, Украина, Россия, Россия. А биги бача назад, а буда бача. Хулас, и танҳо як огоҳӣ буд. Он чизе ки он ҳамун положение, ҳам гардиши чи аст мегӯянд ку, ҳамун осиёбе ки гардиш дорад ку, ҳамин осиёба гардишша ман баротон гуфтам. Хулас, и тарафа ридан, ӯ тарафа ридан, Азия монд. Азияра экономикаша меринанд. 50-70 соли дига боз мо обратно ғулом, боз марди кор, бо меянд ҳамун чизои моро мегиранд, бо мо мерем коршон мекунем, ғуломшон мешем. Хулас, инамтари кор мекунем, мегардем. Ва и чиз тинҷ намешава, уҷа мешава. Баъди уҷа бо як ҷои дига экономикаш бардошта шуда истодааст ку, бо уҷа як чиз дига месозанд, бо уҷа мешава. Ҳамин хел тоб хӯрдан мегирад. Ё ки нами Корея, Корея ки тарафаш истодагӣ аст, ҳамун як як булючка дорад, унамҷа мисал прическаш полный кирпич кардагӣ, гуфти ҳамун гапо, ба дута тахта картон ракета сохтааст, худша тамом шефи дунё эълон кардистай ку. Ӯ хиёл мекунед ки ҳамун просто дар кора, амо ё ки қуввати як давлати ё ки як чиз дига нарасида истодааст ки ӯра бигем бишкана, нобуд кунад. бигиран, нобуд кунанд. Қувватшон намераса, мераса, мераса. Ӯ ҳамун барномае ҳаст, ки то нужный момента беста. Рӯзи нужный момент чи баъд сар мешава, гуфти ҳамун гапу, шикастани тарафи чапу росту, дигару дигару дигар тарафа. Вот барои чи хеле чизора месозанд, парвариш мекунанд, поддержка мекунанд, ки то ки то намун рӯза бигем омада чӣ кор куна, бираса. Хулас, дӯстои азизам, фикр кунам, ҳамун чизе ки ман мехостам бугум, шояд баъзеҳоша нагуфтам. Шумо хит кардем, ки яъне Толиб ин ватансозӣ омадагӣ нест, ватансӯзӣ омадагӣ аст. На танҳо ватансӯзӣ, Азияра, минтақаоша сӯзонданд омадагӣ аст. Экономикаша бояд ҷанг бидозад, бизананд ҷанг, халос. И ҳамун ранги ҳамун инкубатор да мемонад тухмаку, чӯҷа мешава, раз калон мешава, окорочка да метанаш. Вот такой система, ҳамун чиз аст. Ози мондан инкубатор, чӯҷа биромад, дар кор шид, калон мешавад, тухм мета, окорочка да меравад, тамом. И ҳамун хел аст. И дурандароз давом намекунад, максимально 5 соли дига, 5 соли дига. Яъне дар ҳамин 5 сол бояд ё экономикаи Азияра биринанд. Баъд бо як ба гуфти ҳам гапо, Амрико бедор шида мемона, баъд мегӯяд, ки мо бояд ёрдам битем, спасатель омада мемона, баъд хичон сохтаи хичонро нобуд мекунад. Баъд Амрикоро «I love you, Амрико» гуфта мегардӣ. Хулас, саломат бошед, ҳамватани азиз. Ҳамашон барнома буд. Қурбони чашми ҳар яктатон. Ма кала пухтестам дар хона, калахракам да кала пухтагим, 1 кило гӯшт қатӣ як калара партофтагим, ҷӯшидеста. Ози магазин омадам, ҳамун соус повусоша гирифтем, чизои лозимиша. Мерам, гуфти ҳамун гапо, анаки кала мезанем имрӯз. Хит кардем гапа, фаҳмидем Толиб ки аст, Толиб чи аст, барои чӣ овардан ура. Ӯзбекистон тайёрита бибин, Тоҷикистон тайёрита бибин, конкретно Туркманистон тайёрита бибин, дигар дигара тайёрита бибин. Ҳеҷ вақт барои создани як қувваи бузург шидан Туран намемонад. Яъне ки мезананд, ҷанг медозанд. Худи ай дохили Ӯзбекистон мардум ҳам қадар настроить кардагӣ ҳастанд, ки барои биҳишта ай дохили Ӯзбекистон мехезанд, барои биҳишт рафтан Ӯзбекистона дузах мекунанд. Тоҷикистон ҳам дохилиш ҳам хел аст. Худиш ай дохили Тоҷикистон мебироя, Тоҷикистона дузах мекунанд, худшон биҳишт мераванд. Қирғизистон ҳам ҳами хел аст, Қирғизистон, Қазоқистон ҳам ҳами хел мешавад, Туркманистон ҳам ҳами хел мешавад. Шумо просто тако ин чиза нодида нагиред. Хонатон обод боша, сартон баланд боша. Умедворам, ки фаҳмидем. Поделить, подписаться ра фаромӯш накунед. Ва дар ин хел чизо, ки шуморо даъват кунанд тарафи биҳишт, неҷ омади, рост биҳишт мерай. Яъне ватантона наре наринен, кишвара наринен, Азияра ҷазир накунед, кӯшиш кунед сохранить карданда. Баръакс биҷанген, баръакс против и хеле биҷанген, против аш биҷанген. Ман мегӯм, ку дар ин ҳолат, дар ҳамхеле ҳолати барои ҷазир кардани агар Азия ва ғайра коро боша, ма дар ватанамам, ма аз пушти ватани миллатамам, ма дар пушти ватани миллатам. Надашава, мерам дар бари Эмомалӣ чих мекунам, меистам против шон. Ман кӯшиш мекунам, ки то ки ватани мара наринанд. Ва аз ҳукуматам, аз дигарам пеши раҳи ин чизора хуб бигирем, ки ҳо фардо аз дохилотон мехезанд, на барои инқилоби сохтани ояндаи Тоҷикистон ё ки дигар чиз дигар, шояд дигар дигар гапу кор шиданаш мумкин аст. Саломат, сарбаланд бошед. Ӯзбекистонам таъкид мекунам, бисёр дар ҳамун. Настройкаи биҳишт рушд кардаги айда дар Ӯзбекистон. Ман ҳамаша тамошо мекунам, ҳамаша. Бисёр, бигем ки, настройкаш сахти бадай, ай дохилтон меброяд. Шумо ай берин ягон ки ждать накунед, ай дохилтон меброяд ҳамаш. Ай берин касе намеяд против и шумо. Шуморо ай дохилтон савзонда мондагӣ аст, ҳам тай дохилтон гил мекунад. Хонатон обод бош. Фикротона бинависен, дӯстои азизам.